ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон хоса роҳбари дурандешу оқил, президенти кишвар пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамеша дар фикри шаҳрвандон ва ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои онҳо буда, пайваста баҳри таъмини шароити арзандаи зиндагӣ ва некуаҳволии шаҳрвандон тадбирҳои таъхирнопазирро амалӣ менамояд, ки намунаи волои инсонпарварӣ ва башардӯстии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. тибқи дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки боиси баланди хештаншиносӣ ва башардӯстӣ пеш гирифта шуд, маротибаи сеюм гурӯҳи шаҳрвандон аз ҷумла оилаҳо ва кӯдакони ноболиғ аз Сурия ба ватан баргардонида мешаванд. ёдовар мешавем, ки дар асоси хислатҳои инсондӯстии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гурӯҳи нахустин иборат аз 84 нафар кӯдакон дар таърихи 3 апрели соли 2019 тавассути ҳавопаймои махсус аз шаҳри Бағдоди Ироқ ба ватан баргардонида шуданд. ҳамин гуна дар натиҷаи гуфтушунидҳо ва тавофуқоти мақсаднок гурӯҳи дуввуми шаҳрвандон, занону кӯдакон рӯзи 25 июли соли 2022 дар маҷмӯъ 146 нафар тавассути парвози чартерии мустақим аз Сурия ба ватан баргардонида шуданд. аз ин теъдод 42 нафар зан ва 104 нафар кӯдакон буданд, ки бо супориши бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз бошишгоҳҳои муваққатии минтақаҳои Сурия бо муваффақият баргардонида шуданд, ки дар Тоҷикистони ободу сулҳпарвар бо андешидани тадбирҳои зарурӣ мисли кӯмаки равониву муҳайё кардани шароити хуби будубош таҳти ғамхории доимӣ фаро гирифта шуданд. инак дар марҳилаи навбатӣ рӯзи 21 майи соли 2023 гурӯҳи сеюми шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон бо теъдоди 104 нафар, яъне 29 оила, ки аз занон, наврасон ва тифлони хурдсол иборат мебошанд, тавассути ҳавопаймо бо хатсайри мустақим аз ҷумҳурии арабии Сурия ба сарзамини худ ба ҷумҳурии Тоҷикистон баргардонида шуданд. лозим ба зикр аст, ки ҳамроҳ бо шаҳрвандони худ мо бо дархости ҷумҳурии Қазоқистон як оилаи ин кишвар, яъне зан ва 4 фарзандаш 5 нафарро ҳам ба Тоҷикистон баргардондем. хуб, раванди бозгардондани шаҳрвандони мо аз кишварҳои ҷангзада, махсусан Сурия ва Ироқ солҳо пеш оғоз шудааст ва ин дар идомаи ҳамон сиёсати башардӯстонаи пешвои миллат аст, ки ҳеҷ як кас фарди Тоҷикистон бояд дар хориҷ дар ҳолати бесарнавиштӣ воқеъ намонад. ва таври шумо медонед, то имрӯз чанд боре ки мо ин шаҳрвандонро бо ҳамоҳангӣ ба Тоҷикистон баргардондем, онҳо як муддат ба офиятбахшии равонӣ, офиятбахшии ҷисмонӣ, тандурустӣ фаро гирифта шуданд ва баъд қисме ба хонаводаҳояшон, қисми дигар бо ба ҷойҳои махсуси нигаҳдорӣ дар зери ҳимояи давлат фаро гирифта шуданд ва имрӯз зиндагии оддӣ доранд ва бисёр хурсанд ҳастанд. ҳадафи асосии ин иқдом зери ҳимоя ва ғамхориҳо фаро гирифтани кӯдакону наврасони оилаҳои тоҷик шаҳрвандони кишвари соҳиби истиқлол мебошад. бо дастуру супориши асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе нафарони ба ватан овардашударо муовини сарвазири мамлакат Матлубахон Саториён, ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа Эмомалӣ Насриддинзода, вазири маориф ва илм Саидзода Раҳим ҳамроҳ ва дигар шахсони масъул пешвоз гирифтанд. бо дархости ҷониби Қазоқистон ҳамчунин 5 шаҳрванди Қазоқистон, 1 зан ва 4 фарзанди ӯ низ аз Сурия бароварда шуданд. раванди баргардонидани тоҷикистонёне, ки дар бошишгоҳҳои гурезагон дар Ироқу Сурия қарор доранд, ҳанӯз 4 сол қабл бо дастури бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оғоз шуда буд. дар ин муддат сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар давлати Кувайт дар асоси роҳнамоиҳои президенти башардӯсти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳамкорӣ ва ҳамоҳангӣ бо мақомоти дахлдори Тоҷикистон ва Сурия ҷиҳати амалисозии ин иқдоми башардӯстона ба натиҷаҳои назаррас ноил гардиданд. ҳамакнун тибқи дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оилаҳо ва кӯдакони баргардонидашуда пурра ба ғамхорӣ фаро гирифта шуда барои онҳо шароити арзандаи будубош,
кӯмакҳои равонӣ ва барои ба ҳаёти осоишта баргардонидани онҳо тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад.